дар чорабинии фарҳангӣ таҳти шиори ҳунари ман ифтихори ман ҳунармандони деҳаҳои ҷамоати деҳотии Каратог ва муассисаҳои таълимӣ иштирок намуда маҳсули корҳои ҳунарии хешро аз қабили табақтарошӣ, сабадбофӣ, кандакорӣ, созтарошӣ, набатбофӣ, духкашӣ, хӯрокҳои миллӣ, нонпазӣ ва ғайраҳоро ба маърази тамошо гузошта буданд. ҷавонон низ як гӯшаи ин намоишгоҳро ба макони сайёҳӣ табдил дода нигоҳи ҳар як бинандаро ба худ ҷалб менамуданд. дар ин чорабинӣ ҳунарҳои мардумӣ аз қабили хӯрокдӯзӣ, кулолгарӣ, духтани ҷойнамоз, шероздӯзӣ ва ғайраҳо пешкаши тамошобин гардонида шудааст. воқеан ҳам худ мардуми Каратог аз солҳои қадим ҳунарманд ҳастанд ва дар тамоми ҷумҳурӣ низ номбардори Тоҷикистони азиз ҳастанд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ва аъзои ҳакамонро ки мутахассисони варзида, собиқадорон ва ҳунармандони касбӣ ташкил медоданд, намоишҳои мардумиро тамошо карда ба ҳунармандон баҳои баланд доданд. من همین دخترچه‌ها باره معلوم بودم که من این کارا یاد گرفتم. مادرم یاد دادیم همه آدما با همه فرزانده و راه به یاد دادیم دخترها و کلینا و حقا همسایه‌ها نگاه میکردن یاد میگرفتن. کس می‌بینیم قدر مادری داخی همین تا من عروی هم میپروشیم نون میخریم یا لباس میخریم من همین خودمون سرشته کرده گشتیم. намояндагон дар рафти суханронӣ қайд намуданд ки соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин иқдоми наҷиби пешвои миллат барои рушду нумӯ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ заминаи мусоид фароҳам оварда ба касбу ҳунарҳои мардумӣ ва ба эҳёи фарҳанги миллатамон умри дубора мебахшад. мардуми шарафманди Каратог ки بیشتر با همین هنرهای ملی با همین سر و کار دارند. من بیشتر خوراک‌های ملی در اینجا پخته میشوند، ما هم با این همراه میشویم. من خوراک آماده کرده من البته من چخیلی که گفتم این رو از مادر کلان‌هایمان مادرهایمان آموختیم یاد گرفتیم تا که کمی هم باشد به کسی نفع بخشد و از خوراک‌های ملی خفا نماند. همیشه مردم همین رو آماده سازند. инчунин зимни баргузории чорабинии фарҳангӣ кормандони ансамбли фолклорӣ этнографии Каратоғи шӯъбаи фарҳанг ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо номераҳои консертӣ ки иборат аз шеъру суруд ва намоиши либосҳои миллӣ буд хотири ҳамагонро шод гардониданд.